рӯзҳои 11 ва 12 май дар арафаи иди рамазон дар 5 садама дар роҳҳои тоҷикистон 5 нафар ба ҳалокат расида, дасте кам 3 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. Аз ҷумла шаби 11 май соати 21 пиёдагард Сайфулло Атовуллоев, сокини 45-солаи ҷамоати Себистони ноҳияи Данғара, дар ҳудуди ин ҷамоат дар роҳи Кӯлоб Душанбе зери чархи мошини Opel Astra монда дар ҷои ҳодиса ҷон додааст. вазорати корҳои дохила гуфт, ронандаи Opel сокини 44-солаи ҷамоати деҳнаи Кӯлоб Ҷумъахон Раҳматов аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт баромада натавонистааст. рӯзи 12 май соати 11:45 бар асари бархурди ду мошини Lexus ва Hyundai Avante дар роҳи Меҳроб Деҳмой, ронандаи Hyundai сокини 52-солаи ҷамоати Улчабоеви ноҳияи Спитамен Обиҷон Юлдошев дар беморхона ба ҳалокат расида, ронандаи Lexus Низомҷон Дӯстмуродзода сокини 26-солаи ҷамоати Навкати ноҳияи Спитамен ҷароҳат бардоштааст. ҳамчунин рӯзи 12 май соати 12:30 як кӯдаки 11-сола Расул Муродзода аз ҷамоати Раҷабови ноҳияи Восе зери чархи Деву ба ҳалокат расидааст. вазорати корҳои дохила гуфт, ронандаи Деву сокини 47-солаи ноҳияи Балҷувон ҳангоми ҳаракат аз самти ноҳияи Ховалин ба самти ноҳияи Восе аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт баромада натавонистааст. қаблан дар бораи ҳалокати ду нафар дар садамаҳои рӯзи 11 май гузориш шуда буд. пиёдагард Ғиёсов Осмон сокини 64-солаи шаҳри Ваҳдат, ки дар назди истгоҳ қарор дошт, зери чархи мошини газ ҷон бохт ва бар асари бархурди Opel ва Мерседес дар ноҳияи Балхӣ ронандаи Мерседес ба ҳалокат расида, ронандаи Opel ва кӯдаки дусолааш маҷрӯҳ шуданд. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд. як сокини 18-солаи ҷамоати Чортепаи ноҳияи Рӯдакӣ бо иттиҳоми дуздӣ дастгир шуд. боздошти ӯ бар асоси шикояти як сокини 33-солаи Чортепа аст, ки мегӯяд рӯзи 12 апрел дуздон бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада 6000 сомониашро дуздидаанд.